ба таври густурда ба намоиш гузоштани армуғонҳои идона, сӯзанию кашидадӯзӣ, нақшу нигори миллӣ, аксу мусаввараҳои ҷолиб, имкониятҳои сайёҳӣ дар форуми чоруми байналмилалии Наврӯзи душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ диққати меҳмонону ҷаҳонгардонро бештар маҳсули дасти моҳитобон ҷалб кард. тоқию ҷуздонҳои гуногун, нақшу нигор ки аз атласу адрас ва чакан омода гардидааст, зебову диданӣ ва серхаридор аст. ҳамасола ин касбро ба 100 нафар ҷавондухтарон меомӯзонад. زندگی خود را پیش میبریم و میتوانیم که هنرهای خود را با دیگران، با دختران، زنان نشان دهیم. در اینجا با چند مهمانان میشوند که هنرهای ما با آنها مقبول میشود و با ما فرمایش میدهند. هنرهای ملی خود ما را با این واسطه ما میتوانیم که معرفی کنیم. дар форум зикр шуд ки ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пойтахти он шаҳри Душанбе бо иқдоми созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷашни байналмилалии Наврӯз дар сатҳи баланд ва бошукӯҳ таҷлил карда шуда, дар доираи он чорабиноҳои мухталифи фарҳангию фароғатӣ, илмию амалӣ ва оммавию варзишӣ бо шаҳомати хоса баргузор мегарданд. иштирокдорон дар мавзӯъҳои вобаста ба Наврӯз маърузаҳо намуданд. таъкид гардид ки бо шарофати истиқлолу озодӣ ва азму талошҳои пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷашни байналмилалии Наврӯз дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ мазмуну моҳияти нав пайдо карда ба беҳтарин оинҳои умумибашарӣ табдил ёфтааст. пайки ваҳдату ҳамгироӣ, ҳамдиливу ҳамнавоӣ ҳар халқу ҳар миллат аст. ба ҳамин хотир ҷаҳонӣ гаштани Наврӯзи оламафрӯз низ барои мо мардуми сарбаланди Тоҷикистон яке аз дастовардҳои беназир ки ба шарофати пешвои муаззами миллат мақоми ҷаҳониро касб намуд ва мо занону бонувони миллати соҳибхиради тоҷик кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тамоми расму оин, суннат, анъана ва усули ҷашнгирии Наврӯзи оламафрӯзро бо тамоми хусусиятҳои ба худ хоси наврӯзӣ сазовор истиқбол намоем. яке аз ҳадафҳои асосии Тоҷикистон таъмини рушди устувори соҳаи сайёҳии мамлакат ба ҳисоб меравад. барои ноил шудан ба ин ҳадафи олӣ ташаккул ва муаррифии тамғаи миллии сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳаи сайёҳӣ, ҳифз, инкишоф ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ мероси таърихиву фарҳангии муҳим арзёбӣ мегардад.